ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. имрӯз чемпиони 13-картаи тоҷикистон дастаи истиқлоли шаҳри душанбе дар доираи даври охири бозиҳои гурӯҳии лиги чемпионҳои осиё 2 бо дастаи сипоҳони эрон дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе соати 19 ворidi рақобат мешавад. дар ин баробар дар шаҳри уммони урдун пейсафи гурӯҳ дастаи алваҳдод клуби футболи ашшарҷаи имороти муттаҳидаи арабро қабул мекунад. шумо ҳоло тамринҳои охирини истиқлолро дар лиги чемпионҳои осиё дар варзишгоҳи марказӣ мебинед. мутаассифона барои чемпиони тоҷикистон мавсими нави лиги чемпионҳо бебарор омад. истиқлолиҳо дар силсилаи бозиҳо аз шарҷа дар 2 бозӣ бо натиҷаи 1-0 ва 3-1, аз алваҳдод 1-0 ва 1-0 ва аз сипоҳон 4-0 шикаст хӯрданд ва дар ягон бозӣ ҳунарнамоии олиашон ба чашм нарасид. футболбозони истиқлол он тавре бозӣ карданд ки хоси онҳо набуд. на легионерҳои гаронарзишу на бозигарони беҳтарини тоҷикистон ки дар ҳайати дастаи мунтахаб бозӣ мекунанд табъи дили мухлисон ҳунарнамоӣ накарданд. истиқлол ки ҳамеша пеш аз мавсиму дар ҷараёни он аз легионерҳои худ ба хабарнигорон иттилоъ намедиҳад, ҳарчанд дар клубҳои ҷаҳон ин масъала матраҳ мешаваду хабарҳо зуд ба мухлисону олами футбол мерасанд, махфӣ ё худ сиррӣ нигоҳ медорад ва шояд яке аз сабабҳои ба даста ҳамроҳ шудани легионерҳои корношоям ҳам ҳамин бошад. роҳбарони клуби футболи истиқлол тамоми чораҳоро андешиданду ба мутахассисон бовар карданд, аммо чемпионро ба чунин ҳол гирифтор кардану ғайриқаноатбахш бозӣ нишон додан чӣ сабабе дораду айби кист? футболи тоҷикистонро дар ҷаҳони футбол дар қатори беҳтаринҳо мешумуранд, аммо ҳунарнамоии истиқлол равшан ба алангаи ин таърифу тавсифҳо оби сард рехт. бозии имрӯзае ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе бо сипоҳҳо мегузарад, дар сурати ғалабаи истиқлол он метавонад каме рӯҳияро боло бардорад, аммо омодаем гуфтану ба бокс рӯбарӯ шудани истиқлол ба расмият даромадааст. дар гурӯҳи истиқлол ва сипоҳон алваҳдод аллакай ба бозиҳои 8-1 рохат гирифтаасту ашшарҷа низ ба он наздик мебошад. сипоҳон барои рохат ҳамагӣ 10% имконият дораду халос. алваҳдод 11 имтиёз, ашшарҷа 10 имтиёз ва сипоҳон 7 имтиёз гирифтаанду истиқлол беимтиёз аст. ҳарчанд таносуби тӯбҳои ашшарҷаи ҷои дуюм ба сипоҳон баробаранд, аммо ду дастаи арабӣ дар бозии аввали байни ҳамдигарии гурӯҳӣ дар иморот натиҷаи баробари 2-2-ро бар ҷой гузоштанд ва ин навбат ҳам натиҷаи баробарӣ пешгӯӣ мешавад. аз тарафи дигар ҳунарнамоии на он қадар хуби истиқлол ва ҳамчунин равшан ба мо имконият намедиҳад ки соли оянда дар бозиҳои лиги чемпионҳои осиёи ду дастаро муаррифӣ кунем. дар нишасти хабарӣ пеш аз бозӣ мураббиёни бозигарон чӣ гуфтанд? Отдадут, потому что 0 очков это тоже весь нехорошо. Поэтому настроение у ребят хорошее, боевое. Мы понимаем силу соперника. Мы смотрели, анализировали их. Вот. У них, как я понимаю, шанс еще есть. Поэтому я думаю, что игра будет такая тяжелая, но интересная. Салам алейкум бахама, шомаде, я мегум. Чихел ки медони якум бозия боиду дагем хонада охирон бозия бо Лига чемпионов ҳаракат мекунем ки ягон имтиёз ба даст оварем. баъд командаи Сипоҳан хеле командаи сахт аст, тими сахт аст. чихел ки медони якум ҷур аст чемпионати Эронда. барои ҳамин ҳаракат мекунем ки балишкора хирсан кунем. и балишкора эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба стадион омода шава ба дастгирӣ кунам. салому алейкум, аз телевизиони варзиш Парвина Ашурова ҳастам. саволи ман ба сармураббии Игор Ширевченко. хуб мегуфтанд ки мушкили асосии истиқлол дар чист, чаро дар 5 бозии гузашта наметавонад баромади хуб намояд ва чӣ тавре ки мегӯянд амалишавии он имкониятҳои голзанӣ хеле паст аст. танҳо 1 гол дар 5 бозӣ. Так скажу, что я уже говорил на эту тему, то, что к этому турниру готовится зимой. Не летом, а зимой к таким соревнованиям. Вот. А причина... Тут много причин, потому что я как бы не буду в это углубляться, потому что как бы мы приехали сюда 2 месяца назад. Вот. То, что смогли поправить,
поправили, а так в остальном еще раз повторю, что таким турниром готовиться. Good morning to all of you. First of all, I want to تشکر really میکنم thank از everybody. تمام مردم تاجیکستان بابت استقبال گرمی که دیروز وقتی ما اومدیم داشتن از ما. خیلی خوشحالم بابت برخوردی که گرفتیم ازشون و در مورد بازی خیلی سخت این هفته کار کردیم، خیلی تلاش کردیم، برنامه ریزی کردیم که بیایم و برای برد بجنگیم و کاملا آماده هستیم. For this game, so now we're gonna compete and give our best for tomorrow. خیلی خوشحالم که تشریف آوردین. در مورد بازی خب ما بالاخره بازی قبلی بازی سختی بود واسمون و حالا ما امید داریم به فردا ببینیم چه اتفاقی میفته. تا وقتی هم امید هست باید تلاش کنیم و بتونیم بازی رو ببریم، بعدش هم که ببینیم بازی بعدی اون دو تیم چه اتفاقی میفته. امیدواریم که بتونیم صعود کنیم.